нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ. Хеле ки саволҳои зиёд равон мекунед, шумо дар комментарияҳо менависонед ва дар инстаграми мо равон мекунед. Бисёртар ами саволҳо бисёранд. Мақсади гап чизере ки шумо мехоҳед 100% ҷавоб бигиред, мутаассифона мо аз уҳдаи ӯ чиз ӯ кор ӯ ҷавобҳо айни ҳол биромадан наметонем, чунки ахборот 100% дар ягон ҷо нашр шидагӣ нест ва пешниҳод шидагӣ нест. Саволе ки бештар ба миён меояд оиди даъват кардан ба хизмат, оиди тааллуқ доштан ба хизмат ҳамине ки оё шахсиятҳое ки магистра мехонанд ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё ин ки не. Ва боз як саволи дигар бисёртар равон мекунем ки оё шахсиятҳое ки магистра хондесанд ё ки таҳсил кардесанд вайҳоро хизмат мебаранд ё ин ки не, дар қонуни нав ҳамихе ҷорӣ кардагианд. Бисёри нафар менависанд. Мутаассифона бародарои азиз, ман намедонам ки шумо ин чизҳоро аз куҷо дарёфт мекунед ва аз куҷо мефаҳмед ки менависонед дар қонуни нав гуфтагианд ки мақсад бояд шахсе ки таҳсил кардеса ӯро хизмат баранд, ё ки менависанд ки дар қонуни нав гуфтагие ки шахсе ки магистра мехона ӯро бояд хизмат баранд. Ҳамин чизҳоро ман намедонам шумо аз куҷо мефаҳмед ё аз куҷо мехонед. ман шахсан худам дар ҳамин мавзӯъ ягон маълумот надорам, чунки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза тасдиқ кардагӣ нест аёлӣ. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои босифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. ҳатто дар бораи сумаеш ки пардохт кунӣ бояд, ҳамин сумаш ҳам ҳукумат тасдиқ кардагӣ нестае ки мисол фалон сумаро бояд шаҳрванд пардохт кунад ва аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод карда шавад. Бо тарзи мисол овардагӣ ҳастанд, вале вақт додагиянд, муҳлат додагӣ ҳастанд ки бояд ягон ҷаласаи дигар шавад, нархеро ки пешниҳод кардагиянд, яъне чандин ҳамин военкоматҳо худшон мегем пешниҳод кардагӣ ҳастанд, примерно гуфтагиянд ки ё 25 000 сомона ё ки 28 000 сомон. вале ин чиза дар ҳукумат боз пешниҳод мекунанд ва ҳукумат ҳаллу фасл мекунанд. мисол фикр ақидаи шаҳрвандоро гӯш мекунанд ки оё зури шаҳрванд мераса ё ин ки намераса ё арзонтарш мекунанд. баъдан ба як хулоса меояну сумаеро ки бояд шаҳрванд пардохт кунад аниқ мекунад ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то охири моҳи мая гуфтагие ки ҷавоби ҳамин сумаро пешниҳод мекунад ва оиди шахсиятҳое ки таҳсил мекунанд хизмат мебаранд ё ин ки не. ҳар касе ки таҳсил мекунад, бародарои азиз, вай аз хизмат бурдан ё аз даъват кардан ба хизмат озод мебошад. шумо як бор худтон логично фикр кунед ки ин чиз дар ягон ҷо туурӣ намегирад. вақти шумо донишгоҳ хондестен, шуморо бигиранд хизмат даъват кунанд, ин дар ягон ҷо туурӣ намегирад ва аз куҷоирам хонда бошед, агар ин чиз ғалатае, нодурустае. дар як ҳолат дар вақти таҳсил мебаранд. мисол шахсиятҳое ки шуъбаи ғоибона мехонанд, заочни мехонанд, ана ҳамин шахсиятҳоро даъват мекунанд ба хизмати ҳарбӣ ё ки чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аблава бикунанд, агар дар аблава биқапаншон мебарандшон ҳамин шахсиятҳоро ва дар ҳолате ки таҳсилшон оғоз мешава, ҳамун дарсҳошон 20 рӯза ё ки 40 рӯзай, аз ҷониби ҳамун частошон ҷавобшон метиҳанд, бо тарзи ҳуҷҷат, яъне коғазшон метиҳанду ҷавобшон метиҳанд, мераванд дарсшона мехонанд, бо обратно часп меоянд ва боз ногуфта намуна ки касе ки шуъбаи ғоибона мехонад, вай 2 сол хизмат мекунад. оиди як чизи дигар боз савол ба миён меояд ки
военни кафедрара гирифтагӣ ҳастанд ё ин ки не? бале бародарони азиз, ба тарзи хондагии мо, ба тарзи ахборотҳои ҷамъ кардаи мо военни кафедра аз донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бардошта шудагӣ ҳастанд. ва боз як саволи дига ба миён меояд ки шахсиятҳое ки военни кафедра хондастиянд, вайҳо чӣ хел мешавад? Шахсиятҳое ки айни ҳол военни кафедра мехонанд, пас аз буд кардани хондани военнишон вайҳо рутба намегиранд, яъне ки ҳамун ҳуҷҷат намегиранд. мисол мегирем, агар дар даврае ки ман донишгоҳ хондам, соли 2013 дохил шудагим, 18 буд кардагим. дар ӯ давра вақте ки мо военни кафедра мехондем, пас аз буд кардани дарсҳои военнӣ ҳамун ҳуҷҷатта медоданд, яъне ки званият медоданд. айни ҳол пас аз буд кардани военни кафедра звания наметиҳанд ва барои звания гирифтан мерен 1 сол хизмат мекунен, баъд рутба мегирен. 5 солам хонда бошен, дарсҳои военнитон ҳамин солам боша, агар шумо бояд 1 сол хизмат кунед. ва боз як саволи дигар ба миён меояд ки оиди сум гап задаем, мо сум пардохт мекунӣ ва аз хизмат рафтан озод мешавӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки сумаша муайян мекуна, ҳар як шаҳрванде ки мисол намехоҳад ва хизмат брава, озод шава, сумаи муқаррар кардагии ҳукумата пардохт мекуна ва дар тӯли 1 моҳ соҳиби военни билет мешава. чӣ хел 1 моҳ? яъне ки 1 моҳ мерава дарсҳои военни мехона, учебка мегзара, пас аз 1 моҳ ҷавобш метиҳанд ва военни билет мегира. як саволи дигарам бисёр менависонанд. шахсиятҳое ки 26 соланд ё ки 27 соланд менависонанд ки оё моро аблава биқапа мебарамон ё ки моро даъват мекунанд ба хизмати ҳарбӣ. бале бародарои азиз, вақте ки шаҳрванд 28 сола кишид, баъдан аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. дар ҳоле ки яке аз шумоҳо агар 27 сола бошен, мисол ҳамун шахсиятҳое ки ҳамин савола пешниҳод мекунанд, дар 27 солагӣ метавонанд ки шуморо ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд ва шумо бирен 2 сол хизмат кунед. ин хеле нестае ки шумо 27 сола бошен, вақте ки шумо хизмат рафтем, 28 сола шуден, шуморо ҷавоб диҳанд. 27 ё ки анамун призифе тирамоҳира ҳам бошаву шумо 27 бошен, моҳҳои декабрш баъд 28 бишен, агар дар ҳамун тирамоҳира ҳам шуморо ки дастгир кардан ё даъваттон ки кардан ба хизмат, мерен 2 сол хизмат мекунед. ва боз дар иҷа оиди тағйирот ва иловаҳо мешавад ки дигаргуниҳо ворид карда шаванд. мисол шахсиятҳое ки 26-27 сола мехоҳанд ки хизмат нараванд, аммо сумаи муқаррар кардара пардохт мекунанд ва аз хизмат рафтан озод мешаванд. на танҳо 26-27 солаҳо, умуман ҳама шаҳрвандое ки хизмат рафтан намехоҳанд, сумаи муқаррар кардара пардохт мекунанд, аз хизмат кардан озод мешаванд. боз як чизи дигарам мисол овардан мумкине ки ина ози даъват кардан ба хизмати ҳарбии баҳорӣ шурӯъ шудагиай. мисол мегирем, агар айни ҳол даъваткунӣ оғоз шудагиаю, рӯзи 7 ё ки 8 апрела яке аз шумоҳо зодрӯз дорену 28 сола мешавед. ва агар ки пеш аз зодрӯзтон шуморо даъват кунанд ё ки дастгиртон кунанд, роитон кунанд, шумо фикр накунед ки баъди 10 рӯз ё ки баъди 5 рӯз 28 сола мешавед, ҷавобтон метиҳанд. ана ҳамун 5 рӯз 10 рӯзам дар иҷа рол бозӣ мекунанд. мерен 2 сол хизмат мекунен, баъдан ба сари баланд меоем. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали Юристиҷей обуна шудана фаромӯш намекунем. ва дар охири барнома як чиз гуфтанием ки касе ки кадом соле хизмат кардагиай ва кадом соле ки биромадагиай дар комментария бинависанд то дигарорам бихонанд. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.